дар ҷумҳурии тоҷикистон ба соҳаи илму маориф афзалияти аввалин дараҷа дода мешавад. Ин нукта дар паёми солонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон низ санаи 26 декабри соли 2019 зикр карда шуд. ҳамчунин зимни ироаи паём пешвои миллат қайд намуданд ки кормандони соҳаи маориф назорати аз худкунии донишҳои замонавиро пурзур гардонида, наврасону ҷавононро ба мутолиаи китобҳои бадеиву илмӣ ташвиқ намоянд, қобилияти эҷодии онҳоро тақвият бахшанд ва ба таълими фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намоянд. Вобаста ба масоили дар боло зикр пешниҳод карда шуд ки ба хотири боз ҳам беҳтар ба роҳ мондани омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ, инчунин барои тавсеяи тафаккури техникии насли наврас, солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф эълон карда шаванд. дар соли 2019 ба маблағи 500 миллион сомонӣ 130 муассисаи таҳсилоти умумӣ бо зиёда аз 32 000 ҷойи нишаст ба истифода супорида шуд. боиси қайд аст ки соли ҷорӣ ба маблағи 500 миллион сомонӣ 130 муассисаи таҳсилоти умумӣ бо зиёда аз 32 000 ҷойи нишаст ба истифода супорида шудааст. шароити муосири таълиму тарбия, синфхонаҳои кушоду барҳаво ба хонандагон имкон медиҳад ки ҳарчи бештар ба донишомӯзӣ машғул гардида, ҷаҳонбинии худро васеъ намоянду донандаи хуби забонҳо ва омӯзандаи донишҳои муосир ба воя расанд. зеро имрӯз дар муассисаҳои таълимӣ аксарияти соатҳои дарсӣ ба воситаи асбобҳои аёнӣ ва технологияи иттилоотиву тахтаи электронӣ ҷараён мегирад. теъдоди муассисаҳои томактабӣ то соли 2019 дар ҷумҳурии тоҷикистон ба 662 адад расид ки дар он кӯдакон ба зинаи аввали таҳсилот ҷалб гардиданд. чун зинаи аввали таҳсил кӯдакистон ба шумор меравад, зарур шуморида мешавад ки имрӯз доираи васеъи кӯдакон ба ин зина фаро гирифта шаванд. маҳз дар муассисаҳои томактабӣ кӯдак худро мешиносад, ҳушёр, зирак, сухандон ва сухангӯй мегардаду ҷаҳонбинии худро васеъ мекунад ва ба мактаб омода мешавад. 1319 нафар ҷавонони дорои дониши амиқдошта дар соли 2019 тариқи квотаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурӣ дохил шуданд. сол ба сол сафи ҷавононе ки дар мактабҳои олии мамлакат тариқи квотаи президентӣ таҳсил менамоянд меафзояд. дар соли 2019 1319 нафар ҷавонони дорои дониши амиқдошта тариқи квотаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурӣ дохил шуданд ки нисбат ба соли 2018 73 нафар ва дар муқоиса ба соли 2017 52 нафар зиёд мебошад. ин ҷавонон ҳамзамон дар раванди таҳсил дар мактабҳои олӣ бо стипендия низ қадр карда мешаванд. ҷамъбасти олимпиадаи фанни ҷумҳуриявӣ дар соли таҳсили 2018-2019 нишон дод ки хонандагони муассисаҳои ҷумҳурӣ сазовори 654 ҷойи ифтихорӣ гардиданд. олимпиадаи фаннии муайянкунандаи дониши мактабача дониста мешавад. аз ин рӯ ҳамасола ин сабқати зеҳнии миёни наврасон доир карда мешавад ки ин рӯйдод дар соҳаи маориф дастовард маҳсуб меёбад. натиҷаи ҷамъбасти олимпиадаҳои фаннии ҷумҳуриявӣ дар соли таҳсили 2018-2019 нишон дод ки хонандагони муассисаҳои таълимӣ аз вилоятҳои Суғду Хатлону Бадахшон, ноҳияҳои тобеи марказ ва шаҳри Душанбе сазовори 654 ҷойи ифтихорӣ гардиданд.
дар соли 2019 хонандагони тоҷик дар 30 олимпиадаи байналмилалӣ фаъолона иштирок намуда сазовори 250 медал аз ҷумла 67 медали тилло, 66 медали нуқра ва 117 медали биринҷӣ гардиданд. истиқлолияти давлатӣ ба хонандагони тоҷик имконият дод ки дар олимпиадаҳои ҷаҳонӣ ширкати фаъолона намуда сазовори шоҳҷоиза, медали тилло, нуқра ва биринҷӣ гарданд. боиси сарфарозист ки хонандагони болаёқати тоҷик бо сатҳи дониши ҷавобгӯӣ ба талаботҳои илми муосир тавонистанд тоҷикистони соҳиби истиқлолро муаррифӣ намуда шараф ва парчами ватани азизи худро дар миқёси давлатҳои пешқадами ҷаҳон баланд бардоранд. аз аввали соли 2019 хонандагони ҷумҳурии Тоҷикистон дар 30 олимпиадаи байналмилалӣ фаъолона иштирок намуда сазовори 250 медал аз ҷумла 67 медали тилло, 66 медали нуқра ва 117 медали биринҷӣ гардиданд. чун китоб равшангари дилҳо ва фуруғи субҳи доноӣ дониста мешавад, имсол бори нахуст аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ роҳандозӣ гардид ва хушбахтона дар 4 давр сурат гирифт. натиҷа нишон дод ки ин озмун ҳазорон нафарро китобхону китобдӯст намуд ва аз рӯи 3 номинатсия 12 нафар ғолиби мақомҳои якум, дуюм ва сеюм гардида соҳиби шоҳҷоиза низ муайян гардид. дар ин замина ҷиҳати ғанӣ гардондани фонди китобхонаҳои мактабӣ ва ба хониши адабиёти бадеӣ ҷалб кардани хонандагон дар соли сипарӣ гашта чопи китобҳои бадеӣ низ ба роҳ монда шуд. дар соли 2019 аз ҷониби маркази таҳия нашр ва муомилоти китобҳои дарсӣ, илмию методии Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон 43 номгӯи китобҳои дарсӣ ба миқдори 3 млн 131 ҳазору 154 нусха ва 51 номгӯи китобҳои бадеӣ ба миқдори 49502 нусха чоп шуд. акнун хонандагони муассисаҳои таълимиро зарур аст ки ҳарчи бештар китоб хонанду фонди луғавии худро бой гардонанд. бо пешниҳоди паёми солона президенти ҷумҳурии Тоҷикистон самтҳои дохиливу хориҷии мамлакатро матраҳ намуда мақсадҳои амалишавандаро дар соли навин таъкид доштанд. бо хушнудӣ иттилоъ дода шуд ки акнун вақти он расидааст ки маъракаи бунёди мактабҳо ва боғчаву кӯдакистонҳоро вусъат бахшида дар ин кори хайр ҳама якҷо саъю талош кунем ва саҳми худро барои ояндаи давлату миллат гузорем. ин аст ки соли 2020 сохтмони 181 муассисаи таҳсилоти умумӣ дар ҳаҷми 900 миллион сомонӣ бо муҳайё намудани 54 000 ҷойи нишаст пешбинӣ шудааст. илова бар ин ҳукумати кишвар дар нақша дорад ки то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ 128 муассисаи томактабӣ ва 338 муассисаи таҳсилоти умумӣ бунёд гардида дар маҷмӯъ 1332 муассисаи таълимӣ ва томактабӣ тармиму таҷдид карда шаванд. дар воқеъ рушди соҳаи маориф аз самтҳои калидии давлатдории кишвар маҳсуб ёфта наврасон захираи кадрии ҷомеаи Тоҷикистон мебошанд. аз ин рӯ волидонро зарур аст ки дар дониши амиқ гирифтани фарзандон аҳамияти ҷиддӣ дода онҳоро баҳри парчамбардории кишвар омода созанд, зеро маҳз дониши амиқи онҳо дастоварди солро ба бор меорад.